натиҷаи тадбирҳои созандаи роҳбарияти шаҳри Душанбе аст ки бо гузашти ҳар рӯз дар пойтахти мамлакат иншооти наву муосир мавриди истифодабарӣ қарор дода мешаванд. Дар ин замина дар шаҳри Душанбе 36 адад истгоҳҳои наву замонавӣ бунёд гардидаанд. Сохтмони иншооти мазкур дар доираи ташаббусҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷиҳати ободу зебо гардонидани шаҳр ва ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ намудани сатҳи хизматрасонӣ ба сокинону меҳмонони пойтахт ба роҳ монда шудааст. Истгоҳҳои нав дар асоси лоиҳаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди GM партнёр дар мувофиқа бо Сарраёсати меъморӣ ва шаҳрсозии шаҳри Душанбе бунёд гардида, рӯйнамои намунаи аввали он дар моҳи августи соли 2017 бо иштироки раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ сурат гирифта буд. Зимни шиносоӣ бо лоиҳаи ангоравии истгоҳ раиси шаҳр ба масъулин дастур дода буданд ки дар вақти бунёди чунин иншоот ба баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ ва истифодаи масолеҳи хушсифат диққати махсус дода шавад, то ин ки иншооти мазкур солҳои зиёд ба мардум хизмат намуда дар як муддати кӯтоҳ таъмирталаб нагарданд. Истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ дар мутобиқат ба меъёру стандартҳои байналмилалӣ ва бо дар назардошти сабку услуби меъмории миллӣ сохта шуда, тибқи лоиҳа он аз ҷои нишаст таблоҳои электронӣ барои пешниҳод намудани маълумот ба сокинону меҳмонони пойтахт доир ба вақт ва рақами хатсайрҳо ва таблоҳои таблиғотӣ иборат мебошад. Ҳамчунин тибқи лоиҳа дар истгоҳ нуқтаи хизматрасонии телефони шаҳрӣ насб гардидааст. Истгоҳҳои наву замонавӣ дар кӯчаҳои асосии шаҳр аз назди фурудгоҳи байналмилалии Душанбе то майдони Сарҳадчиён қисмати шимолии пойтахти мамлакат бунёд гардидаанд. Бо дар назардошти ҷойгиршавӣ ва шумораи мусофирони нақлиёти ҷамъиятии шаҳрӣ дар қисме аз онҳо нуқтаи фурӯши рӯзномаю маҷалла ҷойгир карда шудааст. Маблағи умумии сохтмони иншооти мазкур беш аз 9 миллион сомониро ташкил додааст. Истгоҳҳои мазкур аз масъулияҳои сохтмонии алкабон, сангҳои гранитӣ, шишаҳои тобишёфта ва 90 адад лавҳаҳои тағриботӣ бо ороиш замонавӣ сохта шудааст. Бояд қайд намоем ки аз 36 истгоҳҳои сохта шуда 18 таи он бо дорои мағозаҳои замонавии обҳои ташнашикан ва 18 таи он бо бемағоза сохта шудааст. масъулин мегӯянд ки зимни бунёди истгоҳ ва иншооти хизматрасонии он аз масолеҳи тобовар ба ҳолатҳои гуногуни табиӣ истифода шудааст. ҳудуд ва атрофи истгоҳ бошад тавассути камераҳои мушоҳидавӣ назорат карда мешавад ки ба таъмин намудани хизматрасонии босифат мусоидат хоҳад кард. дар бунёди истгоҳҳои навбунёд зиёда аз 100 нафар коргарони маҳаллии худамон, устоҳои сангчин, барқчиён ва чӣ хеле ки дар сохтмончиён мегӯянд аликабон, ҳамаашро устоҳои маҳаллии худамон иҷро кардаанд. ин сангҳои маҳаллии ватании худамон мебошад. бешубҳа мегӯям ки ин сангҳо солҳои зиёд, мумкин ҳатто зиёда аз 50 сол хизмат кунанд. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур моҳи октябри соли сипаришуда аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии ободонии шаҳри Душанбе ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фарзин оғоз гардида давоми 4 моҳ пурра ба анҷом расонида шуданд. бо ба истифода додани истгоҳҳои наву замонавӣ, гӯшаҳои гуногуни пойтахт ба худ симои боз ҳам назаррабо касб кардааст. аз ифтитоҳи иншооти наву замонавӣ ва хизматрасониҳои муосир дар истгоҳҳо сокинон низ қаноатмандии худро иброз медоранд. бениҳоят истгоҳҳои хубу замонавӣ раҳмат ба раиси шаҳри Душанбе ба мо чунин истгоҳи зебоу замониро пешниҳод карданд, то ки дар фасли зимистон ва хуб дар ҳамин 4 фасле соле ки ҳаст, ҳангоми боридани борону ки ҳангоми боридани барф мо худро аз барфу борон эмин нигоҳ медорем ва дар истгоҳи замонавӣ низ меистем. бояд гуфт ки истгоҳҳои наву муосир дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо дар назардошти стандартҳои байналмилалӣ ва ҷавобгӯ ба талаботи муосири хизматрасонӣ ва шаҳрсозӣ сохта шуда, баҳри боз ҳам боло бурдани сатҳу сифати хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятии шаҳрӣ такони ҷиддӣ мебахшад.